ассалому алайкум дӯстони азиз, миллати азизам. шаби 31 декабр шаби бедор шудани миллати Тоҷикистонро эълон мекунам. аз тамоми вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо ва деҳотҳо тамоми мардуми шарифи Тоҷикистонро даъват мекунам ки шумо ҳамватанони азиз дар пойтахти азизамон дар шаҳри Душанбе дар гирду атрофи Исмоили Сомонӣ ҷамъ шавед, то ин ки ба майдон бобои барфӣ бузи Кали Эмомалӣ Раҳмон бо ҳамроҳии Синигрушка Озодаи Раҳмон ба майдони Исмоили Сомонӣ меоянд. шумо ҳамватанони азиз метавонед ин хоинҳоро дар ин майдон пешвоз бигиред. бузи Кали Эмомалӣ Раҳмон мехоҳад ба миллати Тоҷикистон, ин бобои барфӣ мехоҳад пул бидиҳад ба шумо азизонам. ман аз тамоми ҷавонони миллати Тоҷикистон хоҳиш мекунам, ҳар касе ки вориди пойтахт мешавад бидуни салоҳ ягонта тир напаронед, танҳо ҷамъ шавед. мо месанҷем, мо имтиҳон мекунем ки қувваи Раҳмонов чӣ қадар аст ва қувваи миллати бузурги Тоҷикистон чӣ қадар аст. дар ҳамин шаб тамоми миллати Тоҷикистонро Парвардигор сабр бидиҳад ва қувва бидиҳад. ман шуморо ҳамватанони азиз дар паноҳи Аллоҳи субҳонаҳу ва таоло месупорам. аллоҳи субҳонаҳу ва таоло ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва таоло ва баракатуҳ.